Бародари, S24 Ultra нархаш 700 сомон ай, Таиланд ай, димсорта S24 Ultra Таиланд нархаш 700 сомон ина, бародаро, дена. Телефон ягон камдӣ надорад, димсорта 700 сомон. Инаишам 700 сомон, хоно 60 Pro ай. 256 ба 8 ай, 256 ба 8 ай. Оперативкаш ба қувват ай, барои бозӣ мозӣ зур ай, PUBG да зур ай, мақсад. Барои Wi-Fi, бародаро, кадомтон лайкҳоятон барои Wi-Fi истифода мебарӣ, тамом, мақсад, чётко, ягон кам бе растамочка, растамочка надорад. Не, ҳардаш 500 сим, не, iPhone 15 Pro Max 500 сомон ина, бародаро, ден. 500 сим, дигим сол тай пиштакишкам ташкастага, қатем шека камераш. На, нархиш 500 сомон. iPhone 15 Pro Max Таиланд. Не, ада плюс ҳам 500 сом ина, 164 гигабайт память. Ишам 500 сом, ина та 500, я ина тайга 700. Неш растамочка кадаги тайёрай. Неш бе растамочка 256 баш тай, барои бозӣ, PUBG, Wi-Fi кадоми. Мақсад, дар хонашон дора, зурай, барои бозӣ мозӣ зарядши зур мебарад. PUBG да зурай, мақсад, кор порда зурай, барои чи да хеле хонагӣ зурай ҳамашин. Барои бозӣ мозӣ, ягон ҷои кордам, барои Wi-Fi зурай, не, 700 сом та 700 яй. Неш 500 ина, бародаро, марҳамат, доставкаш бепул, ҳам нархода доставка бепул. Ина, бародаро, дар паноҳи Худо бошед.